I-Team Records present. Тымада доди чансол гирифти зиёдтар бо гузарондем чанд фасл нафасам шиди гарбо намонди ма ягон чи хотирет монда ғамам натонистима фаҳмида фаҳмонда натонистим фаҳма монди ту заҳри беасал да сарам ба номи ту қасам асалам ғазабам зарарам ҳар як қадами ма пеш даҳтаи таъқиб гирияи ту ба ҷои хун медава дар таркибам паридам нашид гуфти бо барои ту ғалтидам чизе ай дастам омад кардаму нашидам қарибат қаҳрӣ кард ё баҳона неки нагурумда и охирон якумтай путат накадай падумад ман ҳамухе чихе будам чанд сол пеш пацан ҳамақа кур кардам окея гузаштам вотсап дарам ҳамухе монди бе ягон нигоҳ ба синам дониста ки ранги аввала ту ҳози нағз мебинам чиза чихе хоси хондам ҷота да дил холи мондам касе пишти дил тах-тах кард намондам рондам бетама чапа намондам рӯзора рафтам дальши ҳама хелам нашид синат кашид батони ту бахшам ба дарди ту элонум бе дарди ту манолум дугу то кай маноми тура гирифта бинолум мазолум гапит мақулма шайтони да ҳилагум дараи ишқи ту ба чӣ рӯзо ма овардам рӯ ма шодам гар сӯхтанам да лаби ту ханда шукуф гар боди хоки сарам ай чашми ту гирияра руф ма шодам гар сӯхтанам акси хушбахти ту боша гар дили сӯхтагӣ ман носӯхта ёфти гуноҳшам ба ҷодуи чанд мулоюм нишони чанд тириш маро оча нафаҳмид падар банги гуфт хеш реперист ма оҳекашиму хонаи бахти сӯза кӯдак нестем 25 дарафтем ҳамирам рӯзаи 7 сол пеши хеби 7 сол гузашти ҳолям ҳамухе марам харидори ишқ бидим чӣ ба накади нархе дурӯғе ки як ҳаёт ма да ҳаққи ту месӯзум як ҳаёти дига медоштам да ҳаққи ту месӯхтам чиза чихе хоси хондам ҷота да дил холи мондам касе пишти дил тах-тах кард намондам рондам бетама чапа намондам рӯзора рафтам дальши ҳама хелам нашид синат кашид батони ту бахшам чиза чихе хоси хондам ҷота да дил холи мондам касе пишти дил тах-тах кард намондам рондам бетама чапа намондам рӯзора рафтам дальши ҳама хелам нашид синат кашид батони ту бахшам